Шон HD. Ман Шонам, касе ки мисли ҳар як тайта кӯдакӣ доштам ва орзуҳои кӯдакона, ки тез калон шам, ки тез ба пои худ рафта битонам, давида битонам, ки тез май пайи зиндагии худам шам. Мара наган барвақт хона биё, мара наган куҷо мерай, мара наган хунукай берун набро. Мехостам тез калон шам, калон шидам, нафаҳмидам, иқа қин будай калон будан, иқа қин будай калон будан. Як шаби дигар рӯз шид, хякай пай корша сер накарда, хову неки маҷбур бедорша. Саҳар ҳавои хунукда интизори маршрутка, бадан меларза, барой ки тунукай куркат. Агар ёликда мегирифтӣ куркаи ғавстар, пенсия кампир намерасид ба орду равған. Калон шиди, аспи зиндагида хита борка ё ки аспша хонаводата да пуштат сворка. Тезтар калон шидани орзуи кӯдакияй, неки калонӣ осон нест, калон будани қинай. Калонида барои нони хурдат мекунӣ фикри орда, калонида хонаи дуюм мекунӣ ҷои корта. Рӯи олаи дастот, рӯи уқа мазолда дига очад намешака, ҳар хел мазора ҳатто намебинаш. Пирӣ гирифт нури чашмоша, кош кӯдакша гирья кунӣ, очад қоқ куна, ашкота ҷод куна, қичоқ шуда баъд дӯстдорид куна, эркагӣ куниву очаҷон озбардорид куна. Вақт иқа тез гузашт, чӣ ба тез калон шидем? Қичоқи оча биҳишт буд, чӣ ба раҳ гардон шидем? Вақте мемондум қадам, очам мағзи почам буд, нозои шоҳонаи кӯдаким пеши очам буд. Авқоти ҷӯш намехӯрам, оча гирифта пуф мекард, чои хунук намехӯрам, оча гирифта ҷӯш мекард. Саволҳои кӯдакимда ҷавоб дорум ма имрӯз, чӣ баатам ранги очам қатим наместа. Ҳар рӯз ақл набуд, ки ба бехобии ӯ хоб будам, ба гушнагиш сер будам, ба ташнагиш сер об будам, гарм будам ба хунук хӯриш, ба зиқиш хандам мебахшид. Қисмҳои хуби ҳаёт чамада ганда мебахшид. Бар ма чихе нагу муқаддаси падар барои ма, бад ма чихе нагу муқаддаси модар барои ма. Кош кӯдак шамене, кош ки хоки пеши потон шам. Надонистам, ки қин меша ҳаёт, вақте ки калон шам. Калон будан барои нон ҳар рӯз дар раҳ будан, оҳ, падар, иқа қин будай падар будан. Падар бошӣ, тамом бихеай пай сумша, ки зимистоне кӯдак ба адёли ғафз хуша руша. Падар бошӣ, тамом хунук хурдӣ нишонате, пиёда бира рафт пулида ягон чӣ бихаршон барте. И ҳаёт як маъно дора да қапқон будан, кӯдаки биҳишти ту, қин будай калон будан. То калон шавира беғаму хирсанду сер мерасем, ба қадри падару модар, афсӯс, ки дер мерасем. Мо чун нав ниҳол будем, ба чӣ заҳмат мора калон кард, нигоҳмон кард ай хатар, худчона дар хатар монда. Падар, ма заҳматота ҳис кардестам, айни ҳол худу мисли ту боғбон шидам, соҳиби ниҳол. Да остановка интизори маршрут ях карда, як вақто ай хонаи гарм намемондам як қадам. Ту тай ҳавои сарда ба ҷо мекарди дарда, сумкада ҳарчи меовардӣ ба дасти ях кардат. Имрӯз дасти пажмурдай ту такя ба асо дора, леки и бачаи ту номус дора, инсоф дора. Ӯ қадар азобе кашидӣ барош дар ёд дора, наход дар пириву беҳолӣ тира танҳо мона. Неки ҳойлам бе кӯмаки дасти ту нест баракат, гар баром дасти дуо навардорӣ дар диракат. Садофарин дата, садофарин, дочаҷон, иқа қин будай калон будан, будан да тайлаҷон.